این ورسیا تماما دیگره با 5 زبان ترجمه می شود. تقریبا یک هفته یا که 10 روز بعد دیگر اونجا کارگرها هم هستن، آدمای کلان، اونجا کودک‌ها هم هستن. خبرهای بین‌نهایت خوب بسیار دارم در ویدیو. دوونیم сол من набудам дар YouTube ва баргаштам. Салом алейкум забонамузо. Баргаштем ба YouTube ва насиб боша аз ин рӯз эътиборан бу сар мегирем YouTube пеш бурдан мегирем. Довуним сол ман дар киҷо будам. Чӣ кор мекардам? Ҳамаша дар ҳамин видео мегӯм. Ба ҳазор бишнен ва видеоро то охир тамошо кунен. Хабарҳои бениҳоят хуб бисёр дорам дар видео. Дар умум агар гап занем, довуним соле ки ман дар YouTube набудам, довуним соле ки ман видео намекардам барои YouTube. Ва основном ман кор кардам болои лоиҳаи забономӯз, болои бигем блоги забономӯз, бренди забономӯз ва ай ҳамата кори бигем калонмон ки пастайна кор мекардем и инстаграми забономӯз буд. Мо саҳифаи инстаграмона бақувват кардем, тонистем дар қадар вақти набуданмон дар YouTube 176 000 забономӯз ҷамъ кардем дар Инстаграм. Довуним сол мо дар YouTube видео намондам. Агар ягон видео монда бошам, ҳамо рилсои Инстаграма гирифта дар шортс мондагим. Яке аз корҳои калони дигаре ки мо кардем дар муддати ҳамин вақти набуданмон дар YouTube и кушодани маркази расмии забономӯз буд. Мо дар шаҳри Кӯлоб маркази омӯзишии забономӯза кушодем ки ҳозир дар оҷа зиёдаи 100 талаба мехонад, дарс мехонад. Оҷа коргарҳо ҳам ҳастанд, одамои калон, оҷа кӯдакҳо ҳам ҳастанд, оҷа донишҷӯён ҳастанд, оҷа синфҳои болоӣ ҳам ҳастанд. Марказа бигем як шахсияти бениҳоят бузург, як шахси бениҳоят бигем коша дӯст медоштагӣ Шарифхон Пешмурдисе ки марказа яке аз топ марказҳои шаҳри Кӯлоб кардагӣ. Дар оянда бо насиб боша ният дорем дар дигар шаҳрҳо ҳам марказҳои забономӯза бакушоем. Оиди марказ гап задем, як савол ба хотир мезад. Дар кадом шаҳр мехоҳем ки мо маркази худмона бакушоем? Дар поён нависен. Мо ҳатман қатъи команда мебинем, суҳбат мекунем, боро ки мо дар арафаи кушодани як маркази дигар ҳастем. Шояд ки ҳамин шаҳри шумо бошад. Дигар коре ки кардем, дигар коре ки бигем мефахрем ҳамин кори кардаамон ки бениҳоят бачаҳо дар кӯмаки сахт кардагӣ, ин нависондани китоби 1001 калимаи зарури буд ки зиёдаи 3000 одам китоба гирифтагӣ, ҳам ай дохил ва ҳам ай хориҷи кишвар. боро ки мо китоба дар Тоҷикистон, дар Россия, дар Америка, дар Германия, дар Дубай, дар Хитой, дар Европа мефурӯшем ва бачаҳое ки дар ҳақиқат заруранд ва мехоҳанд ҳамин чиза омӯзанд, калимаҳои зарури англисиро ба ҳамин китоб хонда истанд. Ба замми китоб ҳисобе ки бениҳоят популяр нишид, бениҳоят зиёд одамо гирифтанд, мо ҳамин версияи китоба замони олмониша баровардем. Бо дар ҳамин ҷамъ наистода дар ҷомон мо забони туркиша навистаистем, мо забони русиша навистаистем, мо забони хитоиша навистаистем. Насиб бошад тақрибан тамоми 1 моҳ ё 2 моҳи дигар ҳамин китоб ба 5 забон тарҷума мешавад ва ма дар шумо нависем ки кадом забонша шумо интизорем кардем. Немисиш ҳаст, туркӣ, русӣ, хитоишда кор кардаистем, кадомша тезтар бубурем, кадомтареда нависем. Як хабари хуши дигар барои шумо, тақрибан як ҳафта ё ки 10 рӯз баъди дигар 2002 калимаи зарурӣ, версияи дуюми ҳамин китоб барои одамое ки сатҳшон баландтаре мебурояд. Ман ссилкаи китоборо магазина мемонам ҳамин поёнда, метавонед ай ҳамон поён бидрои ссилка хати китоборо заказ кунед. Чӣ ки медонен, блога ма сар кардагим сабаби асосӣ и зиёд кардани контенти тоҷикӣ барои омӯзиши забони англисӣ буд. Яъне мо ай ҳамин сар кардем ки контенти тоҷикӣ боша, мардуми тоҷик ба забони тоҷикӣ, англисӣ хача бихона биомӯзад. Яке аз лоиҳаҳои калоне ки мо кор кардем ки 2 сол зиёд вақти моро гирифт, и сохтани аввалин барномаи забономӯзӣ бо забони тоҷикӣ вожаомӯз буд. Мо вожаомӯзда 1 сол зиёд фақат барномаша сохтагем бо Мирқурбон Наимов, барномасоз ва ҳамкори мо, дӯсти мо. 20 феврали соли гузашта сар додем, ба наздики 2 сола мешавад ва як хабари хуши дигар ай ҳамин видео ҳамие ки мо 20 февралда версияи дуюми вожаомӯза насиб боша сар метем. Ин версия тамоман дигаре. имрӯз 50 000 одам ба ҳамин вожаомӯз ай хориҷу ай дохили кишвар калимаҳо азид кардисай ва баъди ин версия ҳамон 50 000 одам бовар кунед роҳат мекунанд. Агар шумо нагирифта бошед вожаомӯза, ссилкаша дака метара дар поён мемонам, ҳатман дроен скачат кунед ва истифода баред. барои чӣ ман YouTube баргаштам? Подкасти Барона Қатӣ Сабуров дар иштироки Фабик Фаридун Сафаров тамошо кардем ки ҳамаҷо оиди YouTube гап задан ки блогери бақувват ҳатман YouTube дора, ҳатман YouTube-ша пеш мебарад. Агар YouTube пеш набарен, хоҳиш мекунам шумо блогери пурра нестен. Аз ки дар YouTube меояд
ӯ вақте бисёртар доранд, ӯ одамои баҳазуранд ва одамое ки мехоҳанд ягон чиз ёд бигиранд ё ки баҳазур вақт тамошо кунанд. Барои ҳамин мо ютубона бу фаъол мекунем, барое ки дарсҳоро пурратару хубтар шумо бифаҳмонем. Дуюм чизе ки маро бигем мотиватсияма боз зиёдтар кард, ин видеои Азиз ва Раҳима буд. Ман рости гап намедонистам ки Азизу Раҳима дар ютуб ин қадар подписчики зиёд доранд. Ҳозир 1,6 миллион подписчик доранд дар ютуб ва вақте ки ҳамон видеоиш ки кнопкаи тиллоишонро мегиранд, барои 1 миллион подписчик шиданшон кнопкаи тиллоиро мегиранд. Бигам мотиватсия маро бениҳоят зиёд кард ки ино тонистанд бародари мо, хоҳарои мо ки мисол дар Тоҷикистон тонистанд ҳамин чиза кардан, мо ҳам метонем. Хулоса дӯстои азиз, касе ки мехоҳад забон омӯхтан, дар комментария нависен ки кадом мавзӯъҳоро шумо мехоҳед омӯзем. Подписатсия кунен, видеоро лайк кунен ва равон кунен дӯстотонда. Мо баргаштем ба YouTube. I am back, ё ки we are back and it's good to see you.